Душанбе Лайф тақдим мекунад. Эхай, биё, рафтеме. Ҷоям мажмуна шумо дӯст медоред. Кӯчакти ӯ авлоқти ҳеҷ вақт сарбасар нашав. Чӣ қадим? Пас калам, пас калам, илтимос. Мо Самура дидим, бугумада як бор занг бизана. Бачагон балор гардон мекунад дар писари мо. Не, ман дидам, шав хостгоро омадан, об акбар кадан, додан шав. И девона ҳама чиро медонад. Баъд дига дигонобозӣ намекунам. Ки аз хона бидора кор? Ки оташ бубурой, чӣ кор мекунӣ? Оташ бугӯй, мегӯм, ки гушнаи қанун будем. Оля, ака бурдак, а? Бурдак. Инҷа биё, Лайлиҷон, гӯш кун мара. Тан ҳамиҷада мара интизор шида местӣ. Ба духтардуза нишон метавад. Ҳамиҷаи хез, мерем. Ҳама ҷора гаштем. Наёфтем. Наёфтем. Буковед, ай куҷое ки меоед, буковед, лави овай, кӯай, ҷарай, фақат накушача. Наздик нашен, наздик нашен.